Лови. Э, зана, бояд дастаи ман ҳамира 14 феврали 2005 тӯҳфа кардагӣ будум тако. Рӯзи День влюблённых буд, Валентина буд, чӣ буд ко? Э. Баъд гуфтам бигир. День влюблённых. Ай сарат мон аму влюблённых. Ман ҳамира дида тура бовар кардам, туи бекорхуҷара гирифтам. Фаҳмиди, ай сарат мона 2005. 2005 ин чи чизи влюблённый, ту 14 феврал ту мара сер мекуна? Ту то кай бекор мешинӣ? Ай ӯ зимистона, ай ӯ зимистони ӯ солай ту то и зимистона ту як соли рол намеша ки ту бекор ховӣ. Безор шудам, ай афту намудут безор шудам. Мефаҳмӣ ту ҳами чиза? Ту намебурои, ягон ҷода кор намекунӣ. Хонада на картишкай, на пиёзай. Ман то кай мерам ай хони очам тушка меёруму ай хони хоҳар мерам пиёз меёрум. Ту изо намекашӣ? Ҳа? О, чихе орзу як халта макарон оварам ку? Макарон оварда будум тако, чихе бу? Э, тура ҳаму ҳамсоя ку дидав дониста фреб карда, фаҳмидӣ? Ӯ макарон набуд, ӯ санчиқил буд, ӯ чизе буд ки айҷӯшондан мурдимуш мулоим намешава, намепаза. Тура ҳаму ҳамсоярам ку барра задай фреб карда, мефаҳмӣ ту? О, Ту андоза- содара. Чихе сода? О, андоза шавад бу букоша. Ира бе мега букоша. Чира буком ӯ чизе ки напаза? Намепаза ӯ чиз. Тура ҳама фреб мекунам. Значит, ама ҳамсоя мара фреб карда. Ҳоли ай Россия биёя, ҳоли вай ман бинем ша. На Оли- 5 моҳ шид рафтан ша. Мумкин 5 моҳ пас биёя, ҳоли биёя ба ман қимон бекун. Э, ӯ рава ки 3 сол пас бия, боз 3 соли дига ҳамсояра ждать мекунӣ. Охи макарон бу меёра яки. Бо ба умеди ҳамсоя 3 соли дига ту ба умеди ҳамсоя мешӣ ки бо ту да макарон меёра. Э, мара гӯш кӯ, ман дига наместум, ман мебурам, мерам аймиҷа. Медонӣ ту ҳами чиза ҷон ма да қиртиқам овардаӣ, тоқатум тоқ шид қати ту, фаҳмидӣ? Мерам, хай. Э, зана. Чӣ мегӣ? Гиҷо мерӣ? Хони оча мерам. Хони очат мерӣ? Ҳо. Марам хатид намебарӣ? Бесанат, тура и гапа кӣ гуфт? Уф, э мардак, охи чихе ки гуфт? Ман ай дили худам придумать намекунам ку. Амаки ма занша, ҷиянша, ҳамсояша Россия зан зада ки фалончира ҳеварша дар боғо мерем, пиён мебинем. То ҳамҷоро дидӣ я на? Э, ҳо, охи, э мардак, и акай тура ки намебина, ки намебина? Беста Ҳар рӯзи ту. худо дар дурнои боғо пиён ховай. О, ман изо мекашим, охи фахр мекунам ки аки шум сумдора, шум зани сумдору. Ай бай, ай бай, бовар мекунӣ, ӯ рӯз ина дур намерем, ӯ рӯз хонаи холам талбон шид ку, рафтум, духтари холама талбон кадан, рафтум, айбари боло шитум, фахр карда қумбоқ кардам, ҳамуҷода шитум, ҳамуҷода мо акаи ту маст буд ки каловида, каловида, каловида омаде. Э, ман изо мекашим, бо ҳамара мемона ку муҳайё ҳеварут омад, мастай бо. Ҳамуҷода шарманда кардам? Шармандагиё ман нол. Оҳ, акае, оҳ, акои, бесто ту, мара бесто гӯш кун, матра. Мардак ҷо, Исфандиё, Ҳа. ғазабӣ наша, бо нарави футболш кунӣ, бизаниша. Ӯ одами мастай, ҳами ба хубӣ, ба хушругӣ буфаҳмонаш, насиҳатш ку. Охи э, э, бугӯ: «Э, ака, безор шудем, охай, ягон роша биё, мардак, ай ба е токая ай боғо мери, тура ҷамъ мекунӣ.» Дагиҷое, дагиҷое? Инаму таги арчада, ҳо, инамҷода истодагия. Арчада? Ҳо, мардак. Ҳа. Назанаш, насиҳатш ку, о сахт чоқиша мегирем, мебаремш Майлаш, хона. майлаш, тамҷа исоз. Майли, ман меистам, бура, мардак ҷон, биги биёруш. Майли, мардак. Э, И афту андоми аки мараби, а ҳами фелшад напартов ки напартов. Эхе, ака, эхе, хе, эхе, э, ака, акаҷон, изону мекашӣ, айба намедонӣ, як бачаи калон, ма додари шумо, ма шумо чӣ ёд мегирам, акаҷон? Хуб, як оилаи ба обрӯ, ба маданият, э, ҳамсоё механдам, мегӯянд ки акаша бино, додарша би. Ман як одами хондагӣ хитам, ака як одами хондагӣ, фарзандо чиро ёд мегирам? Фарзандо, ака, база нашида, э, базана. Ки? Ки ҷое худу дохи дар ки ҷое мебинем, ин ҳолат фақат ин ғелтидагӣ дар мизамин. Нахо, ака, мо ай шумо чӣ ёд гирем? Изоно мекши, айба намедонӣ, як бачаи калон, як бачаи наврас. Ки? Ман, охир ту, ай, ки, ки изоно мекши, ака, худ як бачаи калон, охир гӯш ка, акаҷон, ҳамита арақхӯрия бас кунӣ ку. Ки? Худат арақхӯрия бас кунӣ ку, ман тура тамоми шаҳрҳоро мегардонам, масалан, мисол шаҳри вай Дубай, Туркия, Германия, Италия, Франсия, бо хулоса тамоми ҳами дунёра ман тура гир мегардонам, додарҷон, акаҷони ма. Э, додар, гӯш кун, мара тамоми дунёра гир нагардон. О, чиво, акаҷон? Ҳами 100 грамм арақ те, ма бунӯшум, ҳами дунё худаш дар пеши ма гир мегарда. Намекунам, ки ту моро ёфтаӣ, мо бани одамо чӣ қадар кофтаӣ. Хаб кун, ки сери сери шидам ай фиреби ту. Фақат мебиним дар канали Қурбони Негмати ту. Ишқи мара дар пеши садиёмонӣ пас назар. Хаб ку, хаб ку, э биё, акаҷоне, дар акам ҷону ираи хонаи мара ай гиҷо ёфтӣ? И шамолаи гиҷо тура овард? Э биё, акаҷон, биё, биё. Ҷӯянда ё банда. Биё, биё, акаҷон. Э, э, ассалому алайкум. Биё, биё ку, ака. Садиҷон. Нази, сӯзи тинҷи. Хуби, тинҷи. Чиё дорӣ, аба? Ча телефонот киштагӣ, ай? Е, куштагӣ нест, мо ҳамун палё думондагиам, ти манижи мо съёмка доштем, охи, запись дорем мо. Хай, съёмка палёдай, самолёдай, бардор охи. Хай, аба, ча аранжировщик мере, мере, намере пеш аранжировки барои суруд? Хай, бега мерем, охи. Чанд бегашӣ? Ҳамин бега мерем. Гӯш ки, Фархиҷон, ту будро бишин, мо хити манижи аз се чор саҳна запись мекунем ба меем, чакчак карда мешинем. Баъд ман чӣ? Сана запись мекунӣ, акахтан? О. Ба либосот ку? Либосо танам да поёндам дорам, либос дар дори мошин. Охай, бра, биё. Бра, Ракаи биё, сар охи. самара. Дурӯғ. Ай, рости, бра, биё, сар. Бра, о, то. Бовар намекунам, гуфти ами рост. Рост. Салому алайкум, дӯстони азиз, мухлисони муҳтарам. Мо дар канали Қурбон Неъматов комментариёро хондем, дидем, хидмат мо дидем, хондум. Мухлисо бисёр нависанд, ки биё, акай Фахрина, бигем, биёя, биёяд. Ина мо омадем, иншолло, бо гурӯҳмон якҷоя ҳастем, фаъолият дорем. Аз ин пас саҳнаҳои ҳаҷвии моро дар канали Қурбон Неъматов тамошо мекунем. Ҳамин хеле, Манҷаҷон, ҳамин хеле, Саъдӣ. Ҳамин бега, худо хоҳад, дар канали Қурбон Негматов саҳначаи ҳаҷвӣ бо ҳамроҳи Фахриддину Манижаҷон пешкаши шумоён гардонида мешавад. Ака, ман гуфтум, аввал ба суруди замона қисми се бироем. Хай, ҳеҷ гап не. Сарисои баъд рафтем. Сарисмаи баъд рафтем, шумо қасарисмае ки ти саҳна. Ҳамин ҳар рӯз тайёр карда барои мухлисо пешкаш карда шавад, чунки мухлисо интизор дар хориҷи кишвар, дар тамоми дунё тоҷикои мо фақат саҳнаҳои моро интизор аст. Баҳри шумо фақат ҳамин саҳнаҳои мо, мо бо шумоем. Саломат бошед.